Ассалому алейкум ба ҳама бардора. Гуфтум дар бораи ҳамин сиёҳ камтар суҳбат кунам. Як шортики каротки дар танаш дар дури душанбе исм мерава ус мерава чиз чораш кашол исм мерава ус мерава. Аксарият духтаро омада бо дам ба дам қатъи ҳамин сурат мегирам. Ман намедонам дар танаи чӣ дия бо бисёриёш сатр доран. номи духтарои сатрбанда шарманда кардагиам, баъзеам кале қанҷқақош. Бо чӣ гуфтанем? Бо баъзеам кумтеоша мегӯм. О занотуна бо як баъзе омада занотуна дар параи ҳамин негр мондесе. Занаҷон бес як суратат бигирем ки чотки бад мезебидайта. Шумо менталитет, пенталитет обрӯи тоҷикоро шарманда кардеку. Ҳозир як блогери тоҷик бурояд танаи лич кина дар ҳамин душанбе мегӯян чанд гапш мегӯян. Мумкин бара бо ягон шаташапш кина ягон угли деволда. Авачаи хали накунен охи. Бигире я либос пипос пушонаи кунтаи сиёра ё бигире дафш кини бо авра на ҳамин территория ҷое кини барава питуха. Давай каручама каза. Бародаро, баъзе мирғакон нависиян ки шумо як меҳмона дида натонисӣ. Не бародаро, хато мекунед. ранги мардами тоҷик, ранги мардами миллати тоҷик ягон давлат ихе меҳмондӯстдору меҳмоннавоз нестад. Ҳаматон прекрасно медонед. Ман бисёр ҷо рафтагиам. Бирадари иним калазарда тахтах ки як овод наметавам. Ман 100% гарантия метавам. Ва чӣ гуфтанем? Лекин мо нагуфтем ки меҳмон биёяд як шортики аптияжни танга дар танаш бикашава дар дуруни занои тоҷик бигарда. О ия камта ривоя кардан дар коре ку. Расму оини моро вайрон кардан дар кор неста ку. Бигире як чизиш пушоне, як майкаи дурозиш пушоне, як бирҷаи кушодиш пушоне, ҳам бандакиш дар гардаш бигарда. Мо ягон чӣ нагуфтем. Вақте ки як ҷо мерӣ, бояд як фарҳанг як одама вайрон накунӣ. Аввача лишни дивижен мекунӣ дар Москварам мегиран гаренди мекунам. Барои ин алло нигаҳбон бошед, гапҳои лишни гап назанед. Шеърён ера бо хуб гӯш кунед.